дар пайравӣ ба иқдомҳои созандаву бунёдкоронаи роҳбарияти олии кишвар, сокинони ҷамоати деҳоти пахтаободи шаҳри Турсунзода корҳои ободонӣ дар маҳалро вусъат медиҳанд. ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, роҳҳои маҳаллӣ давра ба давра аз навсозӣ карда мешаванд. ин навбат дар кӯчаи ба номи Солеҳ Раҷабови ҷамоати деҳоти пахтаобод бештар аз 1 километр роҳи маҳаллӣ асфалтпӯш карда шуд, ки дар ин амалҳои нек сокинону соҳибкорони хайрхоҳ саҳмгузорӣ менамоянд. сокинони ҷамоати деҳоти пахтаобод кӯчаи Солеҳ Раҷабов дар асоси нақшаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 1 километр роҳи деҳаро мунфарш карда истоданд. ин иқдом бо ташаббуси соҳибкорону сокинони ҷамоати деҳоти пахтаобод минбаъд низ идома дорад. дар ҷараёни амалисозии ин иқдом сокинони ҷамоат бо як рӯҳияи баланди миллӣ барои ободу хуррамгардонии маҳалли зисти худ кӯшиш ба харҷ медиҳанд, то дар зебову назаррабо гардонидани як гӯшаи диёр ҳиссаи худро гузоранд. аз навсозии роҳҳои маҳаллӣ агар аз як ҷиҳат рафту омади сокинон ва ҳаракати воситаҳои нақлиётро осон кунад, аз тарафи дигар симои кӯчаву маҳалларо зеботар мегардонад. ин ибтикор нишон медиҳад, ки танҳо дар иттиҳоду ҳамбастагӣ ва заҳмату меҳнати якдилона ҳар деҳа метавонад ба макони ободу пешрафта табдил ёбад. сокинони ҷамоати деҳоти пахтаободи шаҳри Турсунзода чунин иқдомҳои ободониро сармоягузорӣ барои наслҳои оянда маънидод намуда, азм доранд, то дар пешрафту шукуфоии маҳалли зисташон минбаъд низ саҳми назаррас дошта бошанд.